салому дуруди моро бипазиред дӯстони азиз ва ҳамкорони гироми қадр. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Ва мавзӯе ки имрӯз барои шумо ман мехостам каме ҳам бошад суҳбат намоем, ин ном дорад фарқияти Фаберлиг аз мағозаи оддӣ ва ин қисми якуми барномаи мо аст ва бовар дорам ки барои шумо писанд мебиёяд ва шумо метавонед ки ба худ бениҳоят як мавзӯи лозимаро гиред ва дар ширкат фаъолиятро шурӯъ намоед. Инак шурӯъ менамоем. бинед дӯстони азиз, ҳангоме ки шумо ширкати Фаберлиг да мебиёед аъзо мешавед, ройгон аъзо мешавед, ширкат барои шумо логин ва пароли лични интернет магазинатонро туҳфа мекунад. Масалан чӣ хел? Шумо вақте ки аъзо шудед, шумо логин парол мегиред аз онлайн интернет мағозаи худ ва ана ҳамин онлайн интернет мағозаи худатонро дигар шумо метавонед ки хуб истифода намоед. Аммо мутаассифона дар ягон мағоза, дар ягон бозор шуморо чӣ лични магазин намедиҳанд, онлайн интернет мағоза наметиҳад, логин парол ҳичи наметиҳад ва чӣ хеле ки инҷа ба нишон дода шудааст, ана михел. Биёед давом медиҳем. Бинед, дар Фаберлиг дӯстони азиз барои шумо дода мешавад маҳсулот дасти аввал аз ширкат. Масалан ҳамин ширкати Фаберлиг шумо маҳсулота мегиред дасти аввал, аммо дар мағоза бошад шумо маҳсулотҳоро мегиред аз дасти чорум ё ин ки панҷум. Масалан бинед, шумо аз мағоза якта шампун харидорӣ мекунед. Ҳамин мағоза чи аз куҷо гирифтаги ҳамин шампуна? Аз обтови калон. Обтови калон аз обтови хурд. Обтови хурд аз дастафшикое ки то аэропорта мебиранд. Дастафшико аз баъд ана ҳамон заводе ки маҳсулотро мегиранд. Бинед, 5 даст. Аммо Фаберлиг да мана завод, мана покупател, мана консултант маҳсулота дасти аввал мегирад ва ин бениҳоят имконияти олиест ки шумо маҳсулоти босифата бо нархи дастрас гирифта истифода баред. Фарқияти дигар дӯстони азиз, дар мағоза ассортимент бениҳоят ограниченный аст. Аммо дар ширкати Фаберлиг зиёда аз 10,000 намуд маҳсулот аст. Дар тамоми дунё, дар байни тамоми ширкатҳои абарқудрати рӯи дунё, Фаберлиг ҷои якума мегирад аз ҷиҳати зиёд будани шумораи маҳсулоташ. Ин гуна маҳсулот, ин қадар шумораи зиёди маҳсулот ягон ширкати рӯи дунё истеҳсол намекунад, аммо Фаберлиг мекунад. Аммо дар мағоза шумо чизе ки ана ҳамон қадар ассортименти лозима, категорияҳои лозимин то бошад, шумо ёфта карда наметавонед. Лекин ай Фаберлиг 10,000 намуд маҳсулот аст, ҳам барои худ, ҳам барои оила, ҳам барои тозагии хона, ҳам барои фарзандон, ҳатто барои ҳайвонотҳо ҳам Фаберлиг тозагии ҳайвонотҳо маҳсулот истеҳсол мекунад. Биёед далш меравем дӯстони азиз. Дар Фаберлиг шумо маҳсулота пас аз аъзо шудан дар ҳамин 10,000 намуд маҳсулот тахфиф мегиред 20% дар тамоми намуди маҳсулот пас аз аъзо шудан. Ва ҳангоме ки дар давоми як каталоги мо 14 рӯз ё ки 21 рӯз давом мекунад, шумо 50 балл мекунед, шумо маҳсулотҳоро мегиред, истифода мебаред 20% нею 26%. Ин 26% мешавад дар тамоми намуди маҳсулот. Аммо Фаберлиг ҳар каталог боз 4-5 намуд распродажа сар метиҳад ки то 80-85% распродажа аст дар ҳамон баъзе намуди маҳсулотҳо. Аммо дар мағоза шумо ҳамин хел скидкаҳоро мебинед 20% нею, мумкин 5% ё 7% ё 10% дар ягон рӯзҳои ид, дар ягон мисол ҷашнҳои калон. ана ҳамин скидкаҳоро мебинед ва ин ҳам дар баъзе намуди маҳсулотҳо мешавад, дар ҳамаи ассортименти маҳсулот нест. Ва дӯстони азиз, агар ки шумо маҳсулотҳои Фаберлиг истифода бурда бошед ва аз сифаташ бохабар шуда бошед, хоҳиш менамоям ки дар комментария нависед ки маҳсулотҳои ширкати Фаберлиг чӣ гуна сифат доштанд ва ҳатман дар видео лайк мемонем ва поделитсия мекунем ба дӯстонамон равон мекунем. Ва ҳатман агар шумо ҳоло дар ширкати Фаберлиг набошед ва хоҳед ки бизнес ҳамкорӣ кунед, марҳамат дар слайд ман рақамҳои WhatsApp-и худамон навиштагӣ ҳастам, метавонед ки нависед ва бо шумо ҳамкорӣ мекунем ва ҳамаша мефаҳмонем. Мо далши мерем. бинед дӯстони азиз, дар мағоза шумо маҳсулот агар харидорӣ мекунед, вая сифатча худо худаш медонад ки вай мисол аз чӣ сохтагӣ аст, дар таркибаш чӣ гуна маҳсулотҳо аст, ҳалол аст, ҳаром аст. Лекин дар Фаберлиг чӣ хубиё аст? Фаберлиг ягона ширкате аст ки дар тамоми рӯи дунё патент дорад ки
иҷозатнома дорад ки кислороди косметикаи кислородӣ истеҳсол кунад. Ва боз як хубии дигар дорад ки ҳамин тамоми сирьё, яъне ҳамун моддаҳое ки аз ҳавоё маҳсулот истеҳсол мекунад Faberlic, ҳамаш экологӣ аст, тоза аст ва Faberlic дорои 34 та патенту стандартҳои байналмилалии ҷаҳонӣ аз ҷумла сертификати ҳалол аст ки шумо метавонед ки маҳсулотро бе ягон масалан шубҳа, шаку шубҳа истифода баред. боз мехоҳам барои шумо хотиррасон намоям ки Faberlic ягона хубии дигараш бо дар чи аст ки шумо метавонед ки тавассути телефони мобилиятон маҳсулотҳоро аз хона, ҳамин хел чихеле ки дар экран дида истодаед, шишта заказ кунед, чизе ки барои шумо писанд аст. Аммо дар мағоза, дар супермаркетҳо ҳамин хел мешавад ки шумо меред гоҳе очирад месед, ҳамин хел чихеле ки дида истодаед. дар мағоза шуморо барои харид кардагиатон ягон бор скидка усуб истадан, скидка ҳеҷ вақт наметиҳанд, лекин ягон бор барои хариди кардагитон тӯҳфа надодианд. Аммо Faberlic да пеш буд аксия барои консултантони нав 75 сомон ва ҳозир барои консултантони нав ширкати Faberlic ҳар каталог маҳсулоти Faberlic-а тӯҳфа мекунад. Масалан шумо аъзо мешавед, маблағи муайян маҳсулот фармоиш медиҳед ва аз каталоги оянда ҳангоми минимали заказ кардагитон шумо дар пушти каталог чизе ки тӯҳфа бошад ҳавая метавонед ки тӯҳфа гиред. мехоҳам барои шумо хотиррасон намоям ки шумо агар дӯстони азиз аз мағоза як маҳсулот мехаред, шумо да писанд мебиёяд, омадаи маҳсулотро дар дӯстону дар наздикотон реклама мекунед, мағозачӣ барои шуморо ягон сомон наметиҳад, ҳатто раҳмат ҳо намегӯяд барои реклама кардагитон, ҳамун дӯстои шумо рафта харидорӣ кунанд. Аммо Faberlic да барои маълумот додан, барои даъват кардан, барои омӯзиш додану роҳнамоӣ кардан мо аз 3 то 23% аз ҳисоби гурӯҳи ташкил карданмон пул ба даст мебиёрем. Бинед, 100 бал кардед 19 сомон 80 дирам шумо консултант мешед, масалан 600 бал кардед 356 сомони лидер мешед, 3000 бал кардед шумо директор мешед, то 4000 сомона даромад мегиред дар ширкати Faberlic ва директор мешед. ва мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки дар Faberlic ҳаст бонусҳои якдафаина барои тасдиқ кардани унвон. Аз унвони директор сар карда боло шумо метавонед ки ҳар як унвонро дар як сол 18-19 каталог дорем мо. Аз ин байни 18-19 каталог шумо агар ҳар як унвона 8 маротиба пайи ҳамам набошад агар тасдиқ кунед, шумо чикор мекунед? Яъне аз 18 каталог 8 маротиба масалан директор ё старший директор ё серебрин ё золотой ё рубин ё бриллиант тасдиқ кунед, шумо ҳамин квалификатсиони бонусҳои якдафаинаро мегиред. Квалификатсиони бонусҳои Faberlic сар мешавад аз 8000 сомон то 8 миллион сомон. ин бениҳоят маблағи калон аст. Ва мехоҳам боз барои шумо хотиррасон кунам дӯстони азиз ки Faberlic международный бизнес дорад. Яъне шумо метавонед ки аз хона набаромада тавассути телефони мобилиятонро одамонро даъват кунед ба бизнесатон. ина масалан ман аз хона набаромада шуморо даъват кардистам барои бизнес кардан ва Faberlic. Танҳо видео кардан партотон шумо мебинед, менависед, ҳамкорӣ мекунед. Шуморо ҳамин хел метавонед тамоми одам дар 46 давлати рӯи дунё Faberlic ҳаст, маҳсулоташо мардум истифода мебаранд. Зиёда аз 5 миллион истифодабарандагони доимии маҳсулот дорад. Ва шумо низ метавонед ки масалан аз Россия, аз Турсия, аз Америка, аз Европа, дар куҷое ки дӯстону наздикону шиносо дошта бошед, метавонед ки даъват намоед онҳоро ба бизнес. Ва боз як хубии олитарини дигари Faberlic дар он аст ки бизнеси кардаатонро шумо метавонед ки оянда ба мерос гузоред. Масалан шумо дар Faberlic бизнес кардед ки ҳамин бизнеси шумо да 5-10 ҳазор доллар метиҳад ҳар моҳ. Шумо вақте ки синни солтон ба ҷои расид, метавонед ки ҳамин бизнеса осонакак ба фарзандотон ба мерос гузоред ва ё ҳамин бизнеси шуморо давом додан гиранд, ҳамин даромаде ки шумо гирифтаед ва ёро хел гирифта рафтан гиранд. Ва боз дар Faberlic бениҳоят барномаҳои зиёд аст, аз ҷумла VIP программа, старт твоя программа, продукт дня, акция для рекрутёров, супер цена. VIP программа барои одамои 100 балл аст. Старт твоя программа шаго мегем мо давоми 5 каталог пас аз аъзо шудан шумо аз тарафи ширкат наборое ки то 90% скидка ҳастанд тӯҳфа мегиред. Плюс ҳар рӯз маҳсулоти рӯз аст дар Faberlic ки бо нархҳои арзон шумо метавонед ки дастрас кунед. Faberlic аксияҳои зиёд мемонад дар як сол 5-6 маротиба барои рекрутёрҳо, барои одамое ки команда мекунанд, одам даъват мекунанд, бо воида призои хуб мемонад. Ва боз маҳсулотҳое ки бо супер цена, бо нархҳои олӣ мебиёянд, анами хел Faberlic да дастрас ҳастанд ва метавонед ки шумо анами хел гирифта истифода баред азизони дил. мана рақамҳои WhatsApp мондагӣ ҳастам, кадоме ки мехоҳанд дар Faberlic бизнес кунанду даромади калон бароянд.
метавонед бемамуният нависед, мо ба шумо кӯмак мекунем то ин ки шумо дар даромади калон бароед. Ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор, рӯзи хушу гувороӣ дошта бошед.